Ассалому алайкум, бародаро. Инаи мошиноро ай Голландия рӯӣ кардем. Мошино дар Тоҷикистонанд, растамош кашидагианд. Инаи ду зафира. Инаи зафираи сиёҳ 2007 1.8 бензин. Состояниёшон беҳад состоянии хуба, ягон айб надоранд. Мошиноро як химчистка полировка карда бозор бировардагианд. Ина тамошо кунем бачаҳо, ягон харидори аниқ боша. Ман худам ҳамин мошиноро рӯӣ кардагиём. Харидори аниқ боша, ҳамин ватсапи ҳамин рӯи ҳамин экран данависен. Инаи зафира солаш 2009 2.2 моторуш бензин, 4 электропакет, обогрев сидений. Короче, датчик парковка, салон кожа. Мошин ҳамаи чӣ дора, 100% мошин. Инаи сиёҳ боша, 1.8 бензин, солаш 2007. мошино ягон бор задагӣ, пусидагӣ, ягон краска, хеле чизо надоранд. Гарантиш хатияй. Мошина барен, пеши любой устод тамошо кунад, бинен любой ҷоша. Мошино 100% гарантиш хатияй. Ҳамин Голландия худам рӯӣ кардаги мошинора. Ягон харидори аниқ боша, ина нависен, номрои ватсап дад. Нархҳои ҳардаш 75,000 гуфтестем, бо савдо мешавад. бародаро, ай 70,000 кам намешавад. Барои аввай ягон харидори аниқ боша, ина барои худам бугӯ мошин бигирем. Ина мошинои тоза.